салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯз квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Саломат бошед дӯстони азиз, ба дастгирии некатон миннатдор ҳастем. Рафтем навора тамошо мекунем. Инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 18 микрорайон. Як хонага квартира қарор дорад дар 8 этаж, 54 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 188 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. Об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳад. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидор аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. зинда бошед. инак дӯстони азиз, квартираи советскии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, Ҷаборрасул. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 33 метр квадрат мебошад ва фурӯхта мешавад бо нархи хело арзон, 90 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ва ремонти хона 100% мебошад. фақат даромада зиндагӣ мекунем, барои зиндагӣ 100%. дӯстони азиз, рақамашона дар рӯи экран мемонем, метавонед ки аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи каналам гап занем, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. раҳмат ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, чӣ гуна ки дар комментария хоҳиш кардем аз ноҳияи Ёвон. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, совхози 4, назди бозори Фурқат. 6 сотиқ замин ва 4 дархона мебошад. дӯстони азиз, хонаҳо шикатур кардагиянд, фақат шпакловка мекунем, краска мекунем, эдрои зиндагӣ мекунем. дӯстони азиз, яъне ҳозирӣ коробка мебошад. хона фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошанд. дӯстони азиз, маълумоти бештарро мо метавонем ки аз соҳиби хона дастрас намоед. чӣ гуна ки дар сурат мебинед, хона ҳамин ҳол ҳаст, айни ҳол. ва аз номи канали мо гап занем, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. 6 сотиқ замин, 2 дархона. фурӯхта мешавад бо нархи 95 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад ва хона як хонааш ремонти хуб дорад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. дигар хонааш ремонт надорад. харидор аниқ бошад, дигар хонаи дигариша коробка мебошад. харидор аниқ бошад, рақамоша дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як қадоми мо ва шумо бошад. боқӣ дар паноҳи худо бошед. салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯз квартира ва хонаҳои заминӣ ва як мағозаи фурӯшӣ мебошад. дӯстони азиз, бо диққат наворо тамошо кунед ва лайки бобогиро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва шахсоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед, бо маълумоти пурра реклама мекунем, рекламаш бесумай. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон рафтем, наворо тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, квартираи советскии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рудакӣ, Ленинский район, ҷамоати деҳоти Зайнабобод, деҳаи Шараф, селхозтехника. як хонага квартира қарор дорад дар 2 этаж, 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 94 000 сомонӣ, боз ҳам савдо ҳам мешавад. дӯстони азиз, ва боз дорои подвала мебошад. подвалаш 9 метр квадрат мебошад. дӯстони азиз, харидор аниқ бошад, рақамошона дар рӯи экран мемонем. метавонед ки маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас намоед. ҳуҷҷатош ва дигар чизои барои хона дар кор, барои зиндагӣ кардан дар кор, ҳамаш 100% мебошад. дар сурат мебинед ки хона ремонти беҳтаринам дорад. даромада фақат зиндагӣ мекунед. марҳамат дӯстони азиз, хона
беҳад дар ҷои хуб қарор дорад. Магазин, мактаб ва ғайраҳо дар қарибии хона ҳаст. Аз номи канал гап занем, бар шумо иншоалло ки арзон мекунанд. Дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. Инак дӯстони азиз, мағозаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳраки Ғарм, деҳаи Қулло. 170 метр квадрат фақат даруни здания мебошад. Дӯстони азиз, ва боз 3 сотиқ замин дари ҳавлигӣ дорад. Дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ, боз савдонӣ мешавад. гирди мағоза маҳкам мебошад, чӣ хеле ки дар суратон мебинед. Дӯстони азиз, об свет ҳуҷҷат дорад. дар пеши мағоза масҷид, мактаб, беморхона ва дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. мешавад ки хонаш кунӣ ё ки чӣ хеле ки мағоза ба ҳисоб меравад, ҳамон хел ба кор барен. Дӯстони азиз, аз ҳама хубтараш рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки аз соҳиби ҳамин мағоза метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед ва рафта бинед. Дӯстони азиз, касоне ки дар шаҳраки Ғарм қарор доранд ё ки харидор бошанд, марҳамат, дар ҷои беҳтарина. Дӯстони азиз, фақат дер накунед, срочно фурӯхта мешавад. ташаккури зиёд. Дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. рафтем навори боқӣ навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Саховат автосентр. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 133 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об свет ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. дӯстони азиз, шкатур монтаж ва дар рӯтреза часпонда медиҳанд. дӯстони азиз, хона коробка мебошад, чӣ хеле ки дар суратон мебинед, ва доми 5 этажа мебошад. болош монолит меяд, баъди монолит кришара мезананд. дӯстони азиз, харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, лайк ва падилитсара фаромӯш накунед. дӯстони азиз, зинда бошед. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фердавсӣ, Грандзавод. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об свет ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. дӯстони азиз, ва квартираро пад абой ремонт карда дар дастон метиҳанд. чӣ хеле ки дар суратҳо мебинед, суратҳо ҳам нав ҳам кӯҳнаш ҳам ҳастак. дӯстони азиз, ва харидор аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. дӯстони азиз, зинда бошед. рафтем навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, чигуна ки хоҳиш кардем, хона аз ноҳияи шаҳри Туз. инак пешкаши шумо мекунем хонаи заминӣ фурӯшӣ аз ноҳияи шаҳри Туз. ҷамоати деҳқон Худойназар Холматов, деҳаи Кумшох Лелин. 3 сотиқ замин, 4 дархона бо веранти калон ва зиёда аз 20 дона дарахти мевадиҳанда. фурӯхта мешавад бо нархи 105 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об свет ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. дар назди хона мактаби миёна мебошад. дӯстони азиз, харидор аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. чӣ хеле ки мебинед, хона айни ҳол коробка мебошад. зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як қадами шумо бошад. дӯстони азиз, паноҳтон ба худо. то боз дид. худо нигаҳбон.